Ассалому алейкум дустони азиз, ин шабакаи ГОЛОС МИГРАНТА мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. Дустони азиз, бинобар сабаби кам будани вақт ва баъзе корҳои дигарам пайдо шуд, ман натавонистам навори тренинги серӯзаро ки бо устоди Саидмурод Давлатов гузашт ва дар он ҷо қариб 700 нафар иштирок кардан пешкаши шумо намоям. Ва имрӯз худо хоҳад ман наворо пешкаши шумо мекунам, ҳатман тамошо мекунед. Вале пеш аз оне ки наворо пешкаш намоям ба шумо, биёед дустони азиз ба онҳое ки моро хело дастгирӣ кардан барои гузаронидани тренинг ба онҳо ташаккури худро бирасонем, онҳоро ба шумо муаррифӣ мекунам ва ҳатман навори тренинги серӯзаро бо устоди Саидмурод Давлатов тамошо мекунем. Нагуфта намонам ки барои дуруд дарози баъд набудани тренинг, чунки 6 соат дар як рӯз мегузашт, ман кӯтоҳ карда пешкаши шумо менамоям ва шумо ҳам тамошо кардаву барои худ чизе мегиред. Дустони азиз, ин чанд рӯзе ки мо дар инҷа будем, моро таъмин кардан овқати бародармон чайхана Зарафшан, бародармон акай Маҳмуд 3 рӯз моро ба об таъмин кардан. Ташаккури зиёд мегӯем. Беҳтарин савоба гирифтам. Хеле ва тӯли қадар рӯзое ки мо зал мекуфтем, даводав мекардем, исус мегаштем, даво маркет, бачаҳое ки дору мефурӯшанд до тараф аввали мо ҳамин кор то оғози рақатимаян. ҳазор раҳмат мегӯем ба шодам. хиҷама авитсенаи бародармон мода ёрдам кардан ки камероро аренда бигирем ва ин навора мардуме ки дар ютуб ҳастанд ҳазор нафар сабаб мешавад. Бародармон хиҷама авитсена амихел дар интернет занед мебирояд. Ташаккур мегӯем бародарам. Салом Москва, сайти объявление ранги авитаи тоҷикии худмон марҳамат кунед, дар ютуб ҳам занед Салом Москва. ҳамаи блокнотое ки пеши шумо дар мондагии блокнотое ки шумо ин рӯзо истифода бурден, аз ӯ бародармон моро таъмин кардан. Ташаккури зиёд мегӯем акара, ҳазор раҳмат акадам. ва ҳамчунин бародари дигармон Умма такси, агар ки касе намебинад брендша ҳозир ма таксопарк Умма такси. Акай фатидинам ҳазор раҳмат мегӯем барои дастгиришон дар ручкое ки пеши шумо дар мондагия, блокнотое ки мондагия, плакат, тамоми рекламаҳоро аз худои моро хеле ёрдам кардан. Акай фатидинам ҳазор раҳмат мегӯем. Нафарое ки мехоҳанд қатъи акай фатидин таксопарк ҳамкорӣ кунанд, марҳамат, беҳтарин шароитҳоро муҳайё кардагай барои бачаҳои тоҷик. ва дар охир ташаккури зиёд мегӯем ба ҳамаи шумо ки омаден, бовар кардем, қадр кардем моро. ҳамаи шуморо ҳам ташаккури зиёд мегӯям. Ташаккури зиёд ба диққататон. хайр назмонед. Assalomu alaykum. Ассалому алейкум ватанои азиз, ман хеле миннатдорам ки вақт ёфта омадед то ин вохӯриба. Раҳмати калон. Аз кадом шаҳр одам омадаги ҳастед? Аз ҳар хел шаҳри Россия. 3 рӯз ман дарс метиҳам. Имрӯз дар бораи тарзи фикронаи мардуми сарватманд гап мезанам. Фикри шумо қатъи аввал одам доно мешавад, баъд сарватманд, ё ки сарватманд мешавад, баъд доно мешавад? Мана мисол одами беақл ва $100 тия чӣ кор мекунад? Пул қатъи пула ҷамъ кардан медора ё расход мекунад? Мана мисол халқи мо баъзе одамои дидагӣ бошед, мумкин баъзе худатон 10 сол 20 сол боз аз кор мекунед, инҷи меред хона бо ҳам пул нест мешавад, бо баъд аз 1 моҳ 2 моҳ богашта мебинед. ҳамин фаҳмед? Аксарият халқи мо ҳамин коро мекунад. Аксарият халқи мо ҳамин кор ва баъд не ки бисёр халқи мо халқи меҳнаткаш аст, халқи меҳнатдӯст аст. Халқи мо халқи тамбал нест. халқи мо халқи худодӯст аст, имондор аст, намозхонаш бисёр аст. Не ки бисёр аксе ки ҳамон чизҳо дарк намекунад, чуқуриша намефаҳмад, ҳамон бисёр хатоиҳо мекунад. Ман дар ин 3 рӯз бисёр чизҳое мегӯям ки шумо дар ҳақиқат майнаи сари шумо полностью дигар хел мекунад, фикронаи шумо дигар хел мекунад, шумо ба ёрдам мекунад. Шумо ба ёрдам мекунад чӣ хел кора сохтан ба аз аввал, чӣ хел кора сохтан ки кори шумо 10 баробар пештар равад.
ин бисёр фоидаи хуб дорад барои шумо. Ман неки слайдҳома забони тоҷикӣ ба накардам. Забони русиро монам. Чибаки ёрдамчии ман тоҷикия намедонад. Ва ман аге ки гум ки тоҷикӣ ба ин слайдамон вай намефаҳмад. Ёд додан накун. Аста. Тарзи фикронаи мардуми нигоҳ кунед. Тарзи фикронаи мардуми сарватманд. Аввал одам фикр кардана ёд мегирад. Мана мисол гӯем, бисёртар ман мардумро нишон метиҳам любой чӣ. Мана ин дастам ба чӣ? Ана ин чӣ? На самом деле ин телефон не, на самом деле микрофон не. Это всего лишь чьи-то мысли. Ин просто фикри, як рӯзе буд ки ҳамин фикри як инсон буд. Фикре ки дар сари як инсон пайдо шуду, аста ҳамин ақида ба пеш бурда, ҳамина пул ба табдил додан ба тавоноиш расид. ҳамин чизе ки дар даст ман мебинем микрофон нест, ин фикр аст. ҳамин либосе ки ману шумо дорем, хонае ки ману шумо зиндагӣ мекунем, мошиное ки ману шумо истифода мебарем, лекарство и дигар чизо, самолетое ки мебинем, ҳамино фикри инсонанд. ҳаме чизе ки гирди дини ману шумо ба ҳаст, ҳамин чизҳо ҳамин хел одамое сохтаган ки ба монанди ману шумо одам буданд. ҳамо одамам камбудиҳо дошт. ҳамуно ҳам саломатиш ба камбудӣ буд, ҳамуно ҳам камбағал буд, ҳамуно ҳам проблемаҳош пур буд зиндагӣ ба. ҳамин чизе ки тамоми гирди дини мо ба ҳаст, ина одамое ки через чур умни кардагиш нест, одамои оддӣ сохтага, айнан ҳамин ману шумо. Не ки вақте ки одам тарзи фикронаш камбағале ҳаст, гумон мекунад ки вай одамо худодод одамо ҳастанд. Яке ҳамо одамо ҳастанд ки худованд избранни. Ягон хел избранни нестанд, ранги ману шумо ҳастанд. Айнан ману шумо барои инсоно буданд ки просто ҳамина фикр карда ҳамон ба вақташно сарф карда аста ҳамина фаҳмиданд. Просто мардуми оддӣ гумон мекунад ки вай одамо дигар хел бошанд. Дар муддати ҳамин чандин соле ки ман кор карда истодам, 54 та фарқияти тарзи фикронаи мардуми камбағалу сарватманда ман фаҳмидам. Вақте ки 54 та фарқията фаҳмидам, ман хулоса ба омадам ки ин бисёр, ин зиёда аз 12 сол кори илмӣ ман гузарондам барои ин чиза фаҳмидан. Ягона чизе ки мардуми камбағал аз сарватманд фарқ мекунад, ин тарзи фикронаи ӯ ҳаст. мардуми камбағал вақте ки мебинад дар ҳамин ягон ситуация меафтад, ягон проблема мефаҳмад, мардуми камбағал дигар чиза мебинад, мардуми сарватманд бошад дигар чиза мебинад. чӣ хеле гоз ман шумо ба микрофоне нишон, телефоне нишон додам, ҳар кас мебинад ҳамон чизе ки ҳамон ба фаҳмишаш мерасад. мана мисол як кора мегирад, ҷиянатора мегӯяд ту ҳамин кора кун. Яке вай аз рӯи ҳамон фаҳмишаш чӣ қадр мерасад, ҳамон хел кардан метод, зиёд кардан наметод. дигар одама мебиёрад мемонед, кора дигар хел мекунад. ягон вақт инсон аз фаҳмишаш боло шудан наметавонад, аз фаҳмишаш зиёд кардан наметавонад. ҳамон граница достижения человека определяется уровень его понимания. ҳар чизе ки ҳаёти инсон ба пайдо мешавад, ҳамон чизе пайдо мешавад ки ҳамон ба тавонои ақли инсон расад. мисол хонаи художник баравед, шумо краска мебинед, холста мебинед, дигар чизо доска мебинед, хонаи нависанда баравед, дигар чиза мебинед, хонаи скажем одами ҳарбӣ баравед, дигар чиза мебинед. инсон ҳаёташ ба ҳамон чизҳоя ҷамъ мекунад ки ҳамон чиз ба ҳавасаш асту фаҳмишаш аст. чизе ки инсон ҳавасашу фаҳмишаш нест, вай чиза сохтанам наметод, пайдо карданам наметод. барои ҳамин чиз сар мешавад пояи сарватмандӣ. вақте ки ман дар бораи тарзи фикронаи сарватмандию камбағали имрӯз гап мезанам, ин мазмуни оне надорад ки мардуми сарватманд яке вай мардум беҳтара нисбати мардуми оддӣ. Не, мо фақат факта гап мезанем. ин мазмуни оне надорад ки ин одамо беҳтаранд нисбати дигарон. Не, ин фикр хато аст. сарватмандӣ фақат пул қатъи ҳисобкитоб надорад. сарватмандӣ ақли бузург қатъи ҳисобкитоб дорад. пул ин як натиҷаи охирони ақли бузург аст. мана мисол гӯем простой чӣ, агар ками одам, мана мисол $500 даромад гирифта истода бошад, оиликаш бошад $500, $100 ба рафта кор мекунад? Не, агар ками $500 ба даромад дошта бошад, кораша аз даст диҳад, уволили его. чанд пул ба кадом оилик ба кор мековад?
ҳамон $500 ба кор мекавад. ҳама хеле ва аввал каммале мекавад. Чӣ бака медонад чӣ тавонои худаша. ин беҳад зарур ки одам фаҳмад. диққат. Якумин чизе ки ман шумо бояд фаҳмем ина ҳамин чи тарзи фикронаро бояд мо дигар кунем. Чӣ ба ки дар Москва ки вақте ки шумо мегардед, вақте ки дар Россия мегардед, инҷи ба возможност бисёртар аст нисбати Тоҷикистон. нигоҳ кунед. ҳамин хел не ё не. инҷи ба халқ бисёрай, наслени бисёрай, пулдор одамо бисёр аст. лаёқати харидгорӣ ҳамон чӣ гум продукте ки шумо пешниҳод мекунед инҷи ба бисёртар аст нисбати Тоҷикистон. неки айб аст ки ҳама қашароит ба омада мардикорӣ кунӣ. значит фаҳмиш ҳавай ба мерасад. барое ки ин чиза фаҳмед ман ду чиза нақл мекунам шумо ба. ман омадам соли 96 Москва ба 3 та мактаби олия партофтам, натонистам хондан, пул надоштам. Политехнический университет студент шудам ман, инженер строитель Душанбе ба, музыкальная академия Хуҷанба, ХГУ Хуҷанба, факультет юрист. студент шудам, пул надоштам ки хонам. соли 96. соли ман омадам Москва 14 август ба. дусесим пуле ки доштам расход шуд, тамом шуд, пул нест. ҳеҷ ки намешиносам. ҳар боре ки ман медоштам милиционеро 81 сум штраф мегирифтанд. аввал метарсидам, медодам, сразу 81 сум медодам. баъд пуло тамом шуд. дигар пул набуд ки тиям. баъд рафтам вокзал ба як проводника илтимос кардам ки мана то хона бар, ман чӣ хеле карда пулато метиям, паспортам агӣ. вай гуфт ки не бародар, ин кора кардан мо наметавем, чӣ ба ки ман чанд бор аст ки одамо мебарам, душанбе ба ки бурда мерасонам, гашти рекатёра мебирад, зада паспорташа мегирад. инҷи ба илтимос мекунад ки мана бар, а онҷи ба ки мебариш ба басари мо рекатёра мебиёрад. ман ба чӣ дар кор азоб кашида то ҳар як пост ба пул дода то бурдан. ман шиста зиқ шуда шистам. яке пеша ба якта одам омад, ҳамватан ҳамзабонои худомо тоҷик, гуфт додарҷон чӣ ба қазиқӣ? ҳамин ҳеҷ як хотирам намебарад, ҳамин одам чеҳраам одам ҳеҷ як хотирам намебарад. ягон 50-55 ба одам гуфтам акаҷон хона рафтанам пул надорам. ман ягон проводник намегирад. баъд гуфт ки биё ман то як кадом вагон хоҳӣ мешинонам. билет 600 сум местар, ами 150 сум тили бойташ ба ман то мешинонам. ман гуфтам ҳамон 150 сум ман ба нест. баъд гуфт ки куртаи бадани ту аз курти ман қимат аст. наход ту 150 сум надошта бошӣ. баъд гуфтам медонӣ ман якум бор Москва омадам, забони русия намедонам, амин як 20 рӯз 30 рӯз аз ҳамин ҷо бастам, ҳаме пулам тамом шудан, дига ҳичи надорам. ман мехоҳам хонарам, пул надорам рафтам ба. Ба гуфт бач барои чӣ омадӣ? гуфтам хостам кор кунам, хонам. ман 3 та мактаба партофтам, пул надоштам, омадам ки хонам, кор кунам, рафта хонам. ҳамин одам гуфт ки бародар азиз набоша, хона нараф. ин гапа дурӯғ аст ки дар Москва кор намеёбӣ. нигоҳ кун, ҳама қадар мардум кор ёфтааст, ҳама қадар мардуми СССР мебиёд, СССР берунҳо мебиёд, ветнамҳо мебиёд, дигарҳо мебиёд, хитоиҳо омада кор ёфтааст. якта ту кор намеёбӣ, ҳамақа индус ҳаме ки кор ёфтааст. ин айба ин гапа назан, хона нараф, кор кун. ҷавонмард ин кора накун. ҳамин гапи ҳамин мард ҳамақа таъсирам кард. дар ҳамон вокзал шишта гира кардам, гуфтам парвардигор як роҳаша нишон дед. баъд гуфтам ако ягон ҷо агар ки кор гӯед ман рафта мекунам, ман ҳамин кора ёд гирифтам метавонам нишон дед. гуфт ки ҳамин киевский вокзал равӣ, ҳамон ҷо бисёр аз одамо мумкин ягон кор ёбӣ. омадам киевский вокзал, ман аввал мардикорӣ кардам, гурузишкӣ кардам. 6 моҳ ё 7 моҳ ман гурузишкӣ кардам. ман бисёр сахт азоб кашидам, забона намедонистам, қин буд кор ёфтан. бачаҳо ҳамон вақто қабила кор мекарданд, ҳар ки одами худаш қатӣ кор мекард. ҳозир беҳтар шудагӣ, ҳозир документум боша ҳеч ки кораш нест.
2 бор милиционер паспорти мана гирифта ҳамто лах карда пешам ба партофту мана спецприём рой кард. Як бор 13 рӯз шистам, дуюм бор 26 рӯз спецприём шистам ман. Спецприём аз турман гандай. Ягон тотон шидаги ҳастед? Мана якта будаст бародари ман. Бо ду кас дигам будаст. Якта кабина ба то 14 та 15 та одама ҷо мекунад. аз турман бадай. Ман бисёр азобҳо кашидам соли ҳамун 6 моҳи аввал. Неки аз умеда худованд кандан мумкин нест. Парвардигор мегӯяд ки дар куҷое набошӣ, вақте ки ту даст боло бардошта дуо мекунӣ, ман оҳи ту ба мерасам. Ман хурдим бисёр Қуръон мехондам. А 8 солагӣ модарам мана назди устоз додан. Ман 1 сол аз ҳақида калон шуда будам, модарам назди устоз додан, а 8 солагӣ ман Қуръон мехондам. Ҳамин чиз сабаб шуд ки ман дуз нашаму, дурӯғгӯ нашаму, муттаҳам нашам. Ҳамин чиз сабаб шуд ки ҳаёт мана нашикаст. ин бисёр одам ба як умед метиҳад. Фикронаи одам пухта мекунад. аз роҳи бад мегардонад. 6 моҳ дар кӯча азоб. охирин бор ҳар боре ки пул кор мекунам, милиционерҳо мегирашон. чанд пуле ки кор мекунам, ман худам ба эконом мекардам. як рӯз ба як порсия хӯрока 5 сум буду, 1 сумба чой медод. 6 сумба шумо метавонистед ки обед кунед. 3 сумба метавонистед ки навори кунед. як рӯз ба ман ҳамагӣ мехӯрдам 10 сум. Ман план доштам 10 сум. аз зиёд буҷетам ба зиёд ҷудо намекардам. як газела гӯштчикӣ карда холӣ мекардам, 4 кас 40 сум медод, 10 суми 4 кас ба. Максимум як рӯз ба ман 100 сум пул кор мекардам гӯштчикӣ карда. ҳамагӣ 10 сум мехӯрдам, 90 сумаша ҷамъ карда мемондам. ҳамин ҷамъ мекардам, милиционер мегирифтшон. бо ҷамъ мекунам, милиционер мегирашон. намефаҳмидам чӣ ба ҳаёти ман ин хел шуда истодай. шиста фикр мекардам, модарам мегуфтанд ки агар ки меҳнати ҳалол кунӣ барака меёбӣ. ман гуфт мекардам ки а ин барои меҳнати ҳалолтар нест охе. а ин барои меҳнати аз сидқи дил нест. вақте ки ту шабу рӯз меҳнат мекунӣ, неки ягон хел вай наметиҳад. серамно мегирифтанд пула. чиба ки ман дар кӯча зиндагӣ мекардам. ахирин бор ҳамин киевский вокзал мола бурдан Можайский, отделение 54. Гуфт ки штраф 81 сум, гуфтам пул надорам. Пулома резинки куртка ба маҳкам кардам. Он вақто джинсовка буд, куртка резинка дошт. Баъд гуфт ки хорошо, гуфт, давай подпишем протокол. Пиши, что денег на штраф нет. Навистам. Соли вақте ки тамом кардем, гуфт ки пойдем за мной. Буд кабинети дигар, дагала раздел полностью. Либоси такаш. ҳама либосома кашид. То турсука кашида, резинкаоша проверка кард. То носки, то ҳамаша. Куртка ёфт, пула гирифт. 12 мазор пул буд. Он вақт ба 625 сум $100 буд. ин таги $2000 сета хона мегирифтед дар Тоҷикистон, $400-500 буд хона. опои дидам буромад, гуфтам илтимос ҳаме ақаллан ту камтар ман ба раҳпулити ва ҳамиҷи буром хунукима ман меонам либосатар зада буроварда пеш кард. Ман онҷи даст навистам ки денег на штраф нет. Теперь негде жалуются даже. Русия наз намедонам. Буроварда пеш кард. чӣ хеле карда омадам метро, илтимос кардам ки мана бар, гуфтам пул надорам, милисия ҳамаша гирифт. ҳамон зана ки метро бестоги иҷозат дод, гуфт майлаш гузар. Омадам киевский вокзал, буромадам. дар ҳамин киевский вокзал агар бироед, пештатар стоянка буд, ҳозир парк шудагӣ аст. ҳамон скамейнкае ман чистардам ҳозирам ҳаст, ада накандиянд. ҳамонш ба ремонт шудааст, ҳамон скамейнка истодай. баъзан вақт ман ҳар боре ки Москва меом, вақт ёбам мерам ҳамон скамейнка мешинаму худо ба шукр мекунам.
буромадам скамейка шистам, саҳар аз либосо тар. Чиба ки ман грузчик будам, ҳамин картошки расипно холӣ кардем, 80 чанд сум пул дод дастам бо, милиса омад гирифт бур, либосо пуру чирк. Шумо чӣ хел худатон ҳис мекунед, агар ки картошки расипно мешок кунед, мешок склад базанеду, шумо аз риза гирифта баранд. Автобошар тавонад бомжам бадтар. Ман шиста нигоҳ кардам, худам ба вообще монанд не. Сахт дуо кардам. Рафтам Парвардигор, агар ки ту ягон ҷоба ҳастӣ, ман ҳамин рӯз ба сахт муҳтоҷам. нагузор ки ман роҳи бад баравам. нагузор ки ҳаме қадар сол рӯза намози ман барбод равад. нагузор ки ҳаме қадар сол ман ниятҳои кардагим барбод равад. мана як роҳ нишон те. сахт дуо кардам. ҳамин муддат ранге ки худе ки ягон кас мегӯ туба, як фикр пайдо шуд сарам ба. ту чӣ хел орзу дошти як хурдед? ман хурдам орзу мекардам ки мехонам Москва. ман отлично тамом кардам мактаб меонам. якта забони руси аттестати ман 4. фикр. худе ки як кас гуфта истодааст. чӣ ба паси орзу намери? анакон орзу нигаҳ кунӣ, ақл дуруст намебиёд. ту дар кӯча забона намедунӣ, ҳеҷ ке намешиносӣ. ҳамин хурдани ёби топага фикри хурдани тай. ҳозун ки вана ин чи совсем дига хондану дига ин чизо ҳамчун ситора дар осмон метобад. ана ҳамон вақт ман фаҳмидам ки худо ба бовар кардан чӣ аст. худо ба бовар кардан ин ҳамонест ки ақли ту намегирад, не ки ту бовар кунӣ. ҳаёти инсон аз чӣ вобаста аст? аз қароре ки инсон мекунад. кадом решение ки шумо қабул мекунед, ҳаёттон ҳамон хел мешад. чиба ки Парвардигор ҳамин вибара худи одам ба додагӣ. ман ҳамон вақт уйла карда штак сар ба ҳар хел фикр омадааст. аз фикр омад ки худат фикр кун, ягон кас аз кори сиёс сарватманд шудааст ё ҳаёташа дига кардааст? ҳаме қадар мекувам, ягон мисол намеёбам аз шиносои ман, гирдудини ман. якта гапи тоҷикои худом оматал аст ки хокистар лой намешад, мардикор бой намешад. ҳамон вақт ман қарор кардам, ман дига то ахири умрам худованд ҳаёт диҳад, ягон вақт кори сиё намекунам. вақте ки ҳамина ман қарор кардам, диққат кунед, қарор ки кардам ки ман дига ин кора намекунам, ман хестаму кофтам ба дар омадам. хеста кофтам ба. ман қарор кардам ки худо хоҳад ман ҳаётама дигар мекунам. ман паси орзуам мерам. Парвардигор ту ёрдам мекунӣ як рӯз на як рӯз. ҳамин нигоҳ кунам, худам ба монанд не, ришо буромадагӣ, либосҳо чиркин, поам ба калиш тар, резин, сумка пунка ҳеч нест. ҳава гирифтага партомага таги ҳамин ботинка ба таги ҳамон калиш ба 250 сума киле кардагӣ. киле шудааст, куҷо бафтидааст, каси ман гузаштан ба киле шудааст. аввал нигаҳ кунам, гумон кардам ки мумкин наклейка бошад. нигаҳ кунам, реальни пулай. ҳама гӯшна чи хоб мебинанд нун. гирам бинам дистивизор пули ба монандай. омадам вокзал ба дари сушилка аст ку. ҳам ба хуш кунам, реальни пулай. ҳамона дастам ба доштам, гуфтам Парвардигор ана ҳамин фундаменти сарвати ман мешавад. ман ҳамона гирифтаму рафтам, якум коре ки кардам,
ишкамсири хӯрока хӯрдам. ҳамин 20 сум ба шумо 3 порс хӯрока то инчуна басай. ҳамин пул ба ман аввал зелен харида фурӯштам. 2 кило 3 кило мегирифтам мефурӯхтам. Баъд коробка, баъд зиёдтар. Аста як грузин меовард зелен аз ҷои дига, аз Молдова, дига ҷоҳо, ман ва гирифта мефурӯхтам. Кам уже наздик шуд соли нав, вай мана мегӯд ки биё ман ту ба роҳӣ кардан гирам, худат гирифта фурӯш. Вай он ҷо роҳӣ кардан гирифт, ман худам фурӯхтан гирифтам, рошк мекардам пулаша. Аста пул шуд. Аста ман дигар чизҳо гузаштам. Самое главное, чи гуфт, мазмуни гапам чи? То фикрона дига нашад, шумо возможности гирди дини шумо ба ҳаст дидан наметоед. То фикронаи одам дигар нашад, одам дидан наметод. Возможности гирди дини вай ба ҳаст. Чиза дида истодед инҷиба? Як нуқта. Ҳаме хел не? На самом деле шумо нуқта диданед, даска надиданед. Даска нуқта калонтар аст. Ки мана фаҳмид? майни сари одам аҷоиб кор мекунад. Ман аввал зелен ба кор кардам, баъд овош ба кор кардам, баъд семечка мефурӯхтам. Ман оптум семечка мефурӯхтам, бисёртар. Ман якумин капиталама семечка ба кор кардаги. Як рӯз ба 2 фура 3 фура семечка мефурӯхтам ман. Ҳар як килош ба 50 копеек мемонад, баъзе вақт 1 рубл мемондам. Шумо представ кунед ки 22 тонн фурӯшед як рӯз ба 1 фуратон. 3 фура фурӯшед чанд пул? 60,000. Он вақта чанд доллар мешуд? Ки фаҳмид? баъд аз 3 маҳ 4 маҳаша ман мехел даромад доштам. дар ҳамин Москва 48 квартира харидам ман. баъд аз 2.5 солаша ман 1 гала пул доштам. Ман главный администратори крупный овощной бозори Москва шуда будам. Пул ҳама қабуд ки намедонисти чӣ коршон кунӣ. Ман ҳайрон мешудам ки интересно, чиба аввал ба ман қазоб кашидам, роҳаша наёфтам. Шта аула мекардам, набинам чиба ин хел буд. Як рӯз хазайкаи ман театр ба кор мекард. Театр вай ба Пушкин ба метро Тверская буридага Пушкин театрай. Ана ҳамон ҷоба вай администратор ҳамин театр буд. Одаме ки театр ба кор мекунад, во чистолюбни одамоа. Як рӯз суҳбат кардем, гуфт ки ман аку Русия намедонам ку нағз. Бозор ба гаштагӣ куҷо медонад Русия? Камтар ки суҳбат кардем, гуфт ту ба чӣ боакл не, чӣ ба бозор ба мегардӣ? Ту бояд хони. Ба ман аттестатам нишонаш додам. Аттестат ман ба 1/4 забони русӣ. Рубли пятёрка. Ман 1 гала олимпиада ҷо участвовать кардагӣ. 1,5 зиёдтар аз Умар Хайём ман рубоӣ медонистам. Баҳориёт аз Саидои Насафия ман ҳамина полностью аз ёд медонистам. Зиёда аз 100 та ғазал медонистам, Хофиз. Вақте ки вай ин чизо нигаҳ кард, вай ҳайрон шуд. Ту чӣ мекунӣ? Бозор бара. Инҷа ҷои ту нест. Ман гуфтам не, ман як рӯз мехонам. Чӣ ба ина нақл карданам ман шумо ба? Чӣ ба ки ҳама чи аз уровни фикрона сар мешавад. То майни сар дига нашавад, агар ки аз падару модар шумо наследством гиред, ки вай нест мешавад. додару хоҳарам пул тиҳад ки вай нест мешавад. То ақл пайдо нашад, одам сарватманд шудан наметод. Як, дуюмаш ки ҳаёташа нақ сохтан наметод. Гандагӣ ин аст ки халқи мо китоб намехонад. Ганда ин аст ки халқи мо доимо фақат кунҷкови якдигар асту бахили якдигар аст. Донатам ки маслиҳати дуруст наметиҳад. Чиба? даже медонистагиш нишон наметиҳад, роҳи кор нишон наметиҳад, намедонистагиш ба гумон мекунад ки худе ки ман ина ҷои кор нишон диҳам, ризқи мана мегирад. як рӯз хуҷам ба як одам омад, мана гуфт ки шумо чӣ ба дигара ёд метиҳед пул кор кардана?
گفتم و کسی من نمیگیرد و خدا میگیرد، رزقش خداوند میدهد. گفت که این عقلی کار شما. گفتم چی با؟ گفت که کاری که شما میکنید هیچ عقلی نه، آخه همه باید شدن نمیتود کو. ما گفتم فکرانه شما فکرانه کمبغلی برای همین خیلی میگوید. گفت که من ثروتمند دارم. ما گفتم ممکن شما پول دارید، نه که عقلتون عقل خامه. گفت چی با؟ گفتم که شما خودتون تصور کنید چی با که اگر که خلق گرد شما با توانا آدم بسیار شود، باز شرایط و وضعیت شما باز زیاد میشد. نه که اگر که گرد دین شما با مردم کمبغل بسیار باشد، شما بیزنستون پیش بر نمیرد. چقدر مردم با نشاطیت همه پیش برفتن میگیرد، شرایط پیش برفتن میگیرد. و یادم گفتن همه باشدن نمیتود کو. من گفتم گپتون طوره. بید نگاه کرده بینیم. مکتب میانه همه یاد خوندن و نویستن. همه. بعضی آدم با 1 بار نشان داد، بعضی آدم با 2 بار نشان داد، بعضی آدم 20 بار نشان داد. همه یاد گرفت. پول کار کنیم عیناً همینه. قرآن با سوره پیغمبرها است، پراروکه. من بسیار میخونم این چیزا. میدونه چی نویسته؟ من روسیش میخونم راستگه بسیارتر، ترجمهش قطعی بسیارتر میخونم. یک چی نویسته بود تحلیل با Юсуф пророку, Юсуфу, мы взяли из глубины окопа, сделали правителем Египта. Аз чукуриями чон гирифта моя рохбари Египет Миср кардем. Мы так и сделаем с каждым, кто верно служит нам. И гапа билида? Мы хамин кора мекунем, ҳар инсоне баки моба преданно хизмат кунад. Моисея мы сделали победителем над фараона. Хамин хилам стагай. Ёфтахона мебинед. Моисея мы сделали победителем над фараона. Мы так и сделаем с каждым, кто верно служит нам. Мы потом, ана, шанс хамада будай. Tu просто роҳи нав барав, роҳи дуруст барав, ақла қапидагир, як дастата Қуръонадор, як даста илми ин дунё бин, технология фам, чапуната пуш намозата хунне ки компютера фаҳмиданат дар кор. Tu бояд ки илми имрӯза омӯзӣ. Чикор мекунӣ кун. Не ки илми имрӯза ин кор бояд накунӣ, чунки ин исломӣ нест, ин ақлӣ ҳам нест. Ягон вақт мо пайғамбар мо ин гапа назадааст. Значит, тамоми инсон шанс дорад бузург шудан ба. Ана ҳамон вақт ман фаҳмидам ки ҳар як инсон ба шанси бузургай. Не ки агар ки аз рӯи дурустиш равад, худаша тарбия кардан тод. Ана акун ман гап мезанам дар бораи тарзи фикронаи мардуми сарватманд камбағал. Нигоҳ кунед. Мана ин чи, мана ин поём ба медидагитон, ин чи аст? Невидимая часть успеха. Ин як чизе ҳаст ки шумо чашматон намебинад. Ина худованд амману шумо паноҳ кардагӣ. Не ки бе ин мана ин мева пайдо намешад. Ки фаҳмид? ин қонуне ки парвардигор сохтагӣ ҳамин. То ақлат бузург нашаду, худотарсид пайдо нашаду, фаҳмишад дига нашад, ин чи пайдо намешад. Это невидимая часть, а это видимая часть. Ҳамин дарахт бузургиш аз чӣ вобастагӣ аст? Чӣ қадар решаи вай чуқур равад, чӣ қадар паҳн шавад, дарахт калон мешавад. Агар решааш намак барафта расад, решааш сангтуда бошад, дарахт калон намешавад. ин чӣ гуфтагӣ гап? ҳар чизе ки ҳаёти инсон ба пайдо мешавад, вай молдорию сарватмандию чизаш, ин нишонаи бақувват будани даруни ваяй. ин беҳад зарур. Ман имрӯз гап мезанам фақат дар бораи тарзи фикрона. Чиба ки мардуми мо бояд ки фикронаш дига шавад. Як хел фикр кардана ёд гирад. меҳри ватандория ёд гирад. Маҳалчигиш а пушти фикраш хом буданаш аст. бахилиш а ҳисси фикраш хом буданаш аст. худаш ба боварӣ намекунад а ҳисси фикраш хом буданаш аст. кори саросема, кори ҷаҳл, ҷаҳолат, ман худам ба бошад,
اعلان خودت نکند این گپ غیبت این همین فکر خامه. آدم معلومات عالی میگیرد نه که معلومات عالی فراست آدم به تاثیر نمیرساند. بسیار مردم ما معلومات عالی دارد نه که وقتی که اینجا میبیاد مردی کاری بالاتر کردن به هنرش نمیرسد چیبا که دخوونی انتلکتش پیش برفتگی نیست. فراست آدم این عقل این مدرست است. ابرزوان این دیگه چیه؟ ابرزوان مکتب به یاد گرفتن میشه نه که عقل فقط در حیات میآموزی در عائله میآموزی. برای همون استاد رو دیگه گفتگی هستند هر کی ناموخته از گذشت روزگار. این هزل سخن نیست. من گمان میکنم که سخنهای کلاسیکای مایا بعد از که 30 به 35 به درآمدی یا 40 باید بعد آموزی. مکتب میونه نه. مکتب میونه بام آموزتر مایلش نه که بعد از 30 40 لوگوی کارخانه باید همین چیزا زستاوید کنن که آموزی. همین چیزا که آموختن از سر کردی همین کلاسیکای ما برای علم بقوتر دنیا با کمای باور کنید نه. من بسیار طرف دنیا با گشته درس دادم. خلق ما یکی از خلقی علمش به حد بزرگه نه که خاراکترش گنیلای. یادتم خطا عکس چی با کبرش بلند غرورش بلند. آدم کبر و غرورش بلند میشد از بزرگی عقل نه از خامه عقل. از خامه عقل آدم کبرش بلند میشد. این تو کیایی خدا اینه بینن گبزنه بینن نه کلونه نه خورده این یادتم خطامه. نگاه کنه انا کن تیار می برای خوندن شما روچکه کاغذ ندارید اون چطور نمیدیست بدم داره وقتی که شما می نویسید معنی سرتون پامیتی دورندش دارد همون با پرتافتن میگرد. وقتی که نمی نویسید و تیز خاطرتون میبرد. من امروز فقط درباره فکرانه گم میزنم پگاه گم میزنم چی خیلی داشه پولی کمکه قطعا بیزنس کشوده استا بیزنس کلون کردن. انا روز سیوم گم میزنم چی خیلی مارکتینگ ساختن که با بیزنستون بیزنس بین المللی شدن میتاد. فهمیدید؟ استا پشاگوا. من بسیار آدما یاد دادگی هستم. من خیلی خرسندم که امروز شما اومدید درس من با. من نو میبینم که توجیکای قا بیدار شده استودیان خوندن با. باور کنید نه. 10 سال پیش از این تاجیکستان رفتگی بودم 10 سال کرده بودم بلیت در اومدن که کم اگر چی بود که آدم پول تیان برای این 11 کس اومده بود 11 کس 9 کسش درس بمون بعد از عید 10 سومانه یک پرس افقات قیمتتر از نسبت 10 سومانه چند پول میشه یک پرس کمش با 50 سوم 30 سوم میتی کو اما کنه 10 سومانه. آدمای پولدار هم این با پول دادن خوشش نیست. داشت پول دارد گمان میکند که این به شرط نیست پول دادن. همین چی خطای خلق ما همین به هست. من شما این باید دور شویم. من کن گرم میزنم در برای پول مایلش настроение от назме все поехали. Hozir جونم گرم اینجی بلندی گرم все поехали. من دیروز سوچیده بودم تا ساعت 12 شب درس دادم آدما نمیبرود خونش. درسم تا ساعت 10 بود نمیخوام برفتم. معلم این کارا کنه معلم نگوید معلم واگوید چی با که اینا میفهمن که چقدر این علم خوب است. امریکا بودم یک چند تا میلیاردر من کنسولتاtsiya گرفت. یک تاش پرسیدم تا داری روجرز باشم дай пожалуйста дали Роджерс дай несколько этот американский миллионер. Я им говорю нигоҳ кунед ман вам мепурсам шумо миллиардери ман бояд шумо омӯзам ва одам мегӯяд ки медонед чӣ мегӯяд гап дар бораи ин нест ва одам 60 чанд ба 67 ме 68 ба ва одам мегӯяд ки фикре ки дар сари шумо ҳаст бизнесман ба ёрдам мекунад. ин барои ман беҳад зарурай. шумо представ кунед фикре ки дар сари шумо ҳаст ин барои бизнесман ёрдам мекунад. ин барои ман беҳад зарур аст. Блек, а почему ты ничего не сопровождаешь меня? Давай ускорь. вақте ки ман дар Америка будам ман дидам ки вақте ки мо мардуми хутумо ба мардуми СССР ба гап мезанам мардуми мо ина қабул мекунад
как будто это будущее. Дикат. Как будто это в будущее, когда-нибудь. А мардуми Америка мана кабул мекунад настоящее. Как будто прямо сейчас. Да, мекушионе сразу говорят, подождите, давайте я хочу позвать своих менеджеров, поговорить с ними. Дари Роджерс, агар шумо ва дар мода бинед 264 та ресторан дорад. Миллиардер. Бисёр одамой ҳаст ки одамой бузургану неки илма инкор намекунанд. Диққат кунед. Доимо як чизи аҷоиб дидам ҳаёт ба. Касе ки аз ман зиёдтар муваффақ шудагӣ ҳаст, любой тиами одамо ҳаракат карда китоби мана мехунад ё ки суҳбат мекунад ва амман зиёдтар муваффақ шудагӣ мегӯяд қандата зан. Доимо касе ки амман паст аст, ҳаввал мана критикавад мекунад. Дар 20 соли корам якумин бори ютуб бинам, менависам ба ту ма позорит карда истоди Русия ёдгӣ. Тоҷикҳо хутомо. Это интересно, а имрӯз як сол нашудааст, 2 маҳна шудааст, ту дарси мана гӯш кардан, та 20 сол аст мардуми бегуна мана гӯш мекунад, ҳама раҳман мегӯд. Якта ту одами доно ҳамин гапа задӣ. Всё, поехали. Бачам, включи мне пульт. Включи пульт. Не работает. Все. Нигоҳ кунед. Майнаи сари инсон ҳамин хел кор мекунад ки одам гумон мекунад ки ман ба пул намерасад аз сабабе ки даромадам пастай. Одам $100 кор кунад, $100 расход мекунад. Диққат. Баъд ҳар боре гумон мекунад ки агар $300 кор кунам, бояд ки расад. На самом деле даромадаш $300 мешад, не ки аста-аста расходаш ҳам $300 мешад. Одам чӣ гумон мекунад? Не, ман оила накардам ки модарам касал мешад ё ки детский сад ё чӣ, ман ҳамин $500 кор кунам, точно мерасад. $500 кор мекунад, бо расходаш $500 мешад. То есть одам гумон мекунад ки якабе ҳамин камбудие ки ҳаёташ ба ҳаст, ин аз болое ки вай пул даромадаш камай. Агар даромадаш зиёд шавад, якабе ин проблемаҳо худ ба худ ҳал мешад. баъзеш 2 кор мекунад, баъзе 2-3 кор мекунад, баъзе дополнительная работа мегирад. Даромадаш $1000 ба мебурад. Вақте ки даромадаш $1000 бурумад, потом настоящая проблема начинается. Долги, кредиты пойдет. Реальная нехватка. Интересно, $300 даромад буд, қарз набуд. $1000 зиёд даромад, қарзҳо пайдо шуд. Ягон инсоне ман надидам ки ҳамин роҳбан, то есть минавал эта дорогу. Тамоми инсон ҳамин мегузарад. Тамоми инсон. Не ки 2%-3% одамо аста-аста ҳамина фаҳмида, а ин уровень мышления дур мешад. 95-97% одамо ҳамин хел мемонад. Чанд вақта як бача консультация додам, вай директор як заводи калон $4,500 мегӯд ойликам аст, не ки расходам $5,000. аз даромад вобастагӣ надорад. Ин вобастагӣ дорад аз мишление. шумо мумкин бизнес мекушед, не ки бизнесто мумкин $10,000 даромад метиҳад, не ки 2 маҳ 3 маҳ даромад дорад, бо 1 маҳ ҳамон даромади кардагон полностью мехӯрад. Бишкек дакта бачаҳо ман мегӯяд ки ман контейнер дорам, спортивная одежда мефурӯшам, ана 22 сол аст бизнес бастам, 3 бор аст ки банкрот мешам. Ҳеҷ намефаҳмам чӣ ба? Корам пеш ба мерад, баъд обратно поён ба мефурод. Мефурод поён, баъд пото қарздор мешам, бо боло ба мебурад. Ман ҳамин хел. Чимкен даг зада гуман мегӯяд ки мо шавҳарам хати ресторан доштем, аз солҳои 93 кора сар кардем, аз дигар давлатҳо борҳо оварда мефурӯхтему, ресторан доштем. банкрот шудем, итоге зану шавҳар ҷудо шудем, қарзҳоа тақсим кардем. Баъд бо магазини тилло кушодам ман, корам бо пеш рафт, як 7 сол 8 сол боз падрияд, бо банкрот шудем, бо поён ба фурӯмадем. Ман ҳамин чиза бой додам,
ана ҳозир бо аз сари ман аз нули сарка қарзҳои кам карда истам таки 200,000 евро қарз дорам. бо ҳозир мана автобус гирифтам аз ҳамин сари гашт одамоя Ӯзбекистон мебуромадек бача Россия бурданам. Маълим сабабаш да чай? Вақте ки дар майнаи сари инсон мышление нехватка фуромад, мышление нехватка ки фуромад, дар мышление нехватка. Вақте ки дар майнаи сари инсон именно ҳамин мышление нехватка фуромад, нехватка норасоӣ, вай обязательно возбуждается, временами начинает давать от себя понять. Это хуже, чем раковые заболевания. То одам ин чиза нафаҳмад, а ҳаёташ дур кардан наметод. Чӣ қадар даромадашам зиёд шавад ки вай обязательно бо ҳамон ба баъд аз цикл 7 сол 8 сол обратно ақиб мепартод вая. бо ҳамин ава як бор нес мекунад, бо инсон аз сари сар мекунад. А ҳама чиза опасни анами мышление нехватка. Вақте ки ман омӯхтана сар кардам 54 та фарқият ёфтам. А ҳама гандатаринаш мышление нехватка. ҳаёти инсон ба постоянно баъзе чизҳо намерасад. баъзан вақт намерасад, баъзе вақт пул намерасад, баъзе вақт бовари худ ба намерасад, баъзе вақт меҳр намерасад, қувват намерасад. майни сари одам ин чиз ба ахурди ҳамин ба одат карда буромадагӣ. 7 пуштқатти гена ба ин чи омадагӣ. гена барои ҳамон мо майни сара мо ҳамон ба кор кардан мегирад. барои ҳамон якумин чизе ки шумо бояд гиред избавиться от мышления нехватка. барои аз нигоҳ кунед, мардуми камбағал доимо фикри камбудия дорад. доимо сараш ба ин ҷиба намерасад, фалон ҷиба намерасад, типа ремон ба дар кор, кредит ба дар кор, коргар ба дар кор, доимо каллаш ба манаи фикр такрор шуда меистад. агар ки шумо бисёртар фикри камбудия кардан гиред, камбудия ҳаётатонро доимо зиёд шуда рафтан мегирад. нигоҳ кунед, ман баъзе вақт хулоса ба мебиём ки одаме ки сарватманд шуда мехоҳад ва бояд ки сахт худованд ба боварӣ дошта бошад. нигоҳ кунед, мардуми сарватманд фикри фақат чӣ дорад? изобилия тоҷикӣ ба чӣ мешавад? фаровонӣ. нигоҳ кунед, ҷон ба ки ҷабр кардед худо наметиҳад шумо ба. худотон ба ки чрезмерно экономит кардед худо наметиҳад шумо ба. ин нишонаи худо ба боваритон кам будан аст. шумо как будто ки неъмати худованд кам аст, ту ба намерасад. ки фаҳмид? вақте ки ту инҷиба эконом мекунӣ, вай беконом мекунӣ, ман ҳамин аз сарам гурзандам ку мардикорӣ карда ман азоб кашида квартира намегирифтам, лишби штоби 2 сум эконом кунаму хонаро ҳамин пулон нест мешу милиционеро мегирифтам, пива нӯшида мегаштам. ҳаёт аз шумо нагирад, ҳамон додагиша даже агар ки бинад ки шумо ҷонатонро ҷабр мекунед, чуба ки шумо ҷони шумо нест ва соҳибаш аст. одаме ки дар ҳақиқат боваре надорад ки вай сарватманд шуда метод ва хушбахт шуда метод, дар ҳақиқат худо ба бовариш камай. чиба ки вай неъмати парвардигор ба, сахиқи парвардигор ба вай шубҳа дорад. парвардигор ҳамаро метиҳад, беҳад метиҳад. ана кун, барои ки ин чиза фаҳмед, дай мени предыдущий тепер слайд. Предыдущий. якумин чизе ки фаҳмидан дар кор ки пул аз куҷо пайдо мешавад. Давай. Предыдущий дай. До этого. Готов? Внимание. Пул. Аз куҷо пайдо мешавад пул? Аз куҷо пайдо мешавад? шумо ягон кас ба ягон чи доданатон дар кор ки пул диҳанд шумо ба? ё хизматрасонӣ ё ки ҳамон хел товар доданатон дар кор. маҳсулот. То натиҳед, ҳеҷ ки чӣ наметиҳад. агар ки ягон хел хизматрасонӣ накунеду, ягон хел маҳсулот натиҳед, ин дуздӣ мешавад, ин визитка мешавад. ҳамакале обмен буданаш дар кор. обмен. равномерный обмен. нигоҳ кунед. обязательно путем обмен приходит деньги. Значит, ҳар боре ки ту ба пул дар корай, ту бояд фикр кунӣ ки ман чӣ тиҳам дунё ба, чӣ тиҳам мардуми дигар мардум ба, ки ман ба пул пайдо шавад. фикр
фикри агуҷо пулгирам не, фикри ман чӣ кор карда чӣ қадр. Нигоҳ кунед, Макдоналдс чӣ фикр дорад? Чӣ қадр бисёртар мардума кармит кардан. Пригмахрис ки ба қувват чӣ фикр дорад? Чӣ қадр бисёртар мардума чӣ зебо кардан. Одаме ки туфли мефурӯшад чӣ қадр бисёр мардума туфли ман маъқул шад. Додан то, что мы даем, делает нас богатым, а то, что мы берем, не делает нас богатым. Одам бояд ёд гирад ки фикронаша истифода карда чизе созам ки мушкили дигарро ҳал кунад. Чӣ қадр бисёр додана ёд гирам ман, мардум ба маъқул шад, ҳаме қадр ман бисёртар пул даромад мекунам. Продукт или услуг? Теперь аз куҷо пайдо мешавад ҳамон продукт или услуг? Аз куҷо пайдо мешавад? ба монанди идея пайдо мешавад. Ҳамин хел не? Шумо ба саратон мегӯ хел идея пайдо мешавад. Мана хел хизматрасонӣ кардан дар кор, ё ки ҳамин хел продукт сохтан дар кор. Анакун ҳамон идея аз куҷо пайдо мешавад? Диққат, анакун аҳамма решаш мемерем. Аҳамма чуқури гандаш ҳамин. Диққат.